чунонки қаблан дар васоити ахбори омма иттилоъ дода шуда буд, сардори шуъбаи тафтишотии агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Беков Саид Мухтор ва сардори шуъбаи панҷуми раёсати оперативии ҷустуҷӯии агентии номбурда Маликов Эргаш барои гирифтани пора дастгир карда шуда, парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Собиров Хусрав ва дигарон оиди муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашовар ва моддаҳои психотерапӣ аз пешбурди агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта шуда ба пешбурди раёсати тафтишотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. Зимни тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Собиров Хусрав ва дигарон аз ҷониби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд ки дар гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашадоре ки Собиров Хусрав аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашовар айбдор дониста шуда буд, шаҳрванд Ибрагимов Рауфҷон бо далелҳои сунъӣ аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шарикӣ бо Собиров Хусрав муттаҳам карда шуда, бо ин роҳ аз бародари номбурда Беков Саид Мухтор ва Маликов Эргаш дар маҷмӯъ маблағи $83,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҳамчун пора талаб карда бо роҳи тамаҷҷӯӣ гирифта буданд. Аммо дар раванди пешбурди тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Собиров Хусрав ва дигарон аз ҷониби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шудааст ки Ибрагимов Рауфҷон бо кирдорҳои содирнамудаи Собиров Хусрав алоқамандӣ надорад. тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки Ибрагимов Рауфҷон неву балки Давлатов Шокир Шарифович дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия қарор дошта тахминан моҳи ноябри соли 2014 бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додани моддаҳои психотерапӣ ба миқдори калон 64 адад ҳабҳои психотерапиро аз шахси ба тафтиши пешакии номаълум ғайриқонунӣ ба даст оварда онҳоро ғайриқонунӣ нигаҳ дошта аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо додараш Давлатов Далер Шарифович аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия тариқи ҳавопаймо дар қабати Бағоч ба шаҳри Душанбе интиқол дода барои додараш Давлатов Далер Шарифович равон кард. Давлатов Далер Шарифович Бағочи фиристодаи бародараш Давлатов Шокирро аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе гирифта аз рӯи маслиҳати пешакӣ тахминан моҳи декабри соли 2014 бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додани 64 адад ҳабҳои психотерапӣ маротибаи аввал дар назди бинои Агроинвестбанк воқеъ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Саъдии Шерозӣ бо Шарипов Аҳмад вохӯрда 4 адад ҳабҳои мазкурро ба ӯ додааст. Давлатов Далер Шарифович маротибаи дуюм бо Шарипов Аҳмад дар назди маркази савдои Саодат воқеъ дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Душанбе вохӯрда боқимонда 6 адад ҳабҳои психотерапиро ба Шарипов Аҳмад дод. Шарипов Аҳмад бе мақсади ба соҳибияти каси дигар додани моддаҳои психотерапӣ ба миқдори калон аз 64 адад ҳабҳои психотерапӣ аз Давлатов Далер Шарифович ғайриқонунӣ ба даст овардааш тахминан нимаи моҳи январи соли 2015 бе мақсади ба соҳибияти каси дигар додани 21 адад ҳабҳои мазкурро дар назди бинои Агроинвестбанк дар ду ҳолат ба Собиров Хусрав Масъудҷонович барои истеъмол додааст. Собиров Хусрав Масъудҷонович дастгир карда шуда ҳамагӣ 21 ҳабҳои психотерапӣ аз ӯ ёфта гирифта шудааст ки тибқи хулосаи экспертизаи кимиёвӣ ҳабҳои мазкур моддаҳои психотерапии навъи МДМА буда вазни умумии онҳо зиёда аз 5 граммро ташкил додааст. 28 марти соли 2015 нисбати Шарипов Аҳмад Ғуломович бо аломатҳои моддаи 201 қисми 3 бандҳои АЕ ва 7 апрели соли 2015 нисбати бародарон Давлатов Шокир ва Давлатов Далер Шарифовичҳо бо моддаи 200 қисми 3 бандҳои АВГ Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби муфаттишони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда нисбати Давлатов Далер ва Шарипов Аҳмад чораи пешгирӣ ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. тафтишоти пешакии ин парвандаи ҷиноятӣ идома дорад.